Салом арз мекунам ба кулли шумо, ҳамдиёрони азиз. Хидмати шумо ҳастам ман, Раҷ Аҳмад, ва дар сомонаи навтаъсиси «Оила», ки як падидаи муҳиме аст, падидаи фарҳангӣ дар фазои кишвари мо, ҳаминак боз пурӯжаҳои нав рӯи кор омаданд ва мо аввалин шуда як шоуи бисёр ҳам самимӣ, бидуни парда, як шоуе, ки бидуни ниқоб, бидуни лофу ҳадс барои шумо пешниҳод созем. Шоу ном дорад «Чақчақ». Ва фикри шумо чи аст? Аввалин чақчақ бо кадом чеҳра, бо кадом шахсият аст? Албатта, як ҷавоне, ки пур аз эҷод аст, эҷоз аст, дар такопӯ аст, як ҷавоне, ки дар ҳама сомонаҳо фаъол аст, як ҷавоне, ки идомадиҳандаи касби падар аст, як ҷавоне, ки аз оилаи санъатқарину санъатдӯстдор аст. Албатта, аз оилаи Зариповҳо Ҷаҳонгир Зарипов дар меҳмонии «Чақчақ» шоу. Бидуни парда гуфтем, мо бо шумо суҳбат мекунем. Рӯза ё кӯза? Албатта ки, алҳамдулилло, рӯза. Рӯза беҳтарин. Барои мо дар ин моҳи шарифи Рамазон суҳбат гузарондан бисёр ҳам хуб мешавад. Ман ҳам рӯзадор ҳастам ва ин обҳо рамзи он ҳастанд, ки пешорӯи мо энерҷӣ гирем, қувват гирем, тамошо карда ба ин обҳо ва суҳбати бисёр ҳам шаффоф дошта бошем. Хуб, Ҷаҳонгир, чанд соле ҳаст, дар саҳна номи Ҷаҳонгир Зарипов падид омад. Бисёр таронаҳои дилнишин дорад, аз ишқ, аз муҳаббат, аз хиёнат мегӯяд. Як суруд омода намудан барои Ҷаҳонгир дар ин саҳна, дар ин шоу-бизнеси пуррақобат чӣ гуна ба даст меояд? Чӣ хеле ки шумо гуфтед, рақобат хело сахт аст. Рӯз ба рӯз ҷавонҳо ҳастанд, мисол, рӯз ба рӯз нафарони дигар ҳастанд, ки сурудҳои хуб бо видеоклипҳои хуб ҳаракат карда истоданд. Ҳамон рӯзе ки ту ҳаракат аллакай аз ҳаракат мондӣ, аллакай ту бой медиҳӣ. Албатта, сарпараст ёфтан барои мард хело душвор аст, аз ҳамин сабаб. Ягон бонуи зебо, бонуи бешавҳар нест, ки ба шумо пешниҳод карда бошад, ки «Ҷаҳонгир, бисёр ба ман мақбул ҳастӣ, ман биё туро дастгирӣ созам»? Бонуое, ки ронанда ҳастанд, муваффақ ҳастанд, соҳиби чанд хона ҳастанд, соҳиби кор ҳастанд, намедонам, ё ин ки Албатта, ҳастанд ин хел. Пешниҳодо буданд? Бале, буданд ин хел пешниҳодо. Ман ҳам қашам мегӯям ба шумо, ки Рад кардед? Бале, ман рад кардам. Чаро, аз янга метарсед? Не, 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 гап дар тарсидан несту мехоҳам аввалаш худам ба ҳамаш чӣ мегӯянд, ҳаракат кунам. Бо меҳнати ҳалол. Бо меҳнати ҳалол. Касе ангушт нишон надиҳад, нагӯяд: «Ҷаҳонгирро ман одам кардам, ман расход кардам, пул додам». Албатта, дуруст. Албатта, не, ҳастанд рафиқоне, ки гӯем, акун зиёд не, ну ҳадди имкон, мисол, кӯмак мекунанд. Кӯмак фақат молӣ намешавад. Мисол, русҳо мегӯянд, бале, рӯҳан дастгирӣ мекунанд, рӯҳан дар бари мо ҳастанд. Бисёртар дӯстоне ҳастанд, ки, мисол, на танҳо пул кади вай корро мешавад. Бо як сухани хуб чанд қадар дастгирӣ азим. Дастгирӣ ҳастанд, албатта. Албатта. Хуб, дар бораи рақобат гуфтем. Биё, бидуни парда, фақат рост нагӯ, ки бародар аст, санъаткор аст, ман ҳамаро ҳурмат мекунам, дӯст медорам. Аз мобайни мардҳо, санъаткорони машҳури тоҷик, киро барои худ рақиб мешуморӣ ва ба кӣ идеал мешуморӣ ё ин ки пайравӣ мекунӣ ё мехоҳӣ до ҳамун зина бирасӣ? А. Садриддин Наҷмиддин, Б. Ҷонибек Муродов, В. Бо киро гӯям, бо киро гӯям, бо киро? Валиҷон Азизов, Г. Бо ки бошад, бо ки? Бас, бас. Рости гап, ман ҳозир, мисол, самимӣ гап мезанам, самимӣ гап мезанам. Албатта, ҳамин чиз мақсади мо аст, ҳадафи мо дар чақчақ. Бале, чақчақ кардем, ки самимӣ бошад сухано. Ман инҳоро рақиб ҳисоб намекунам, инҳо барои ман ҳамчун устод ҳастанд. Хуб, аз мобайни анамин се нафар сароянда, ки мо номбар кардем, сарояндаҳои мард, кадомаш ба назари шумо муваффақтар аст ва бисёртар, не, не, бовар кунед, бисёртар ба эҷодиёташ такя мекунед? Масъалаи сифати оҳанг, масъалаи хониш, масъалаи равия, масъалаи умуман ҳама кор, то пӯшидан. Ман баъд ин барнома намехоҳам ба худам. Не, не, ин барнома барои душмантарошӣ нест, ин барнома чақчақ аст. Ман фикр мекунам, ки Садриддин ҳам бародари арҷманди мо, инсони як бисёр ҳам шинохтаву машҳур аст, сарояндаи аллакай ҷаҳонӣ гӯем, хато намекунем, бисёр ҳам муваффақ ҳастанд. Ҷонибек ҳам як сароянда бисёр ҳам, ба қавли мардум, брендовый ҳастанд. Валиҷон бисёр ҳам сарояндаи торнамои кулли ҳама консерту, хуб, сомонаҳо ҳастанд, бисёр муваффақ. Ҳар сеашона эҳтиром дорам, дӯст дорам ба монанди худат, лекин ҳақиқатро гуфтан дар кор. Ҳақиқатро гап мезанем. Ки зуртар аз сетоаш? Ки зуртар? Садриддин дар байни, гӯем, Амрико, дар байни мана форсизабонҳо, мисол, Афғонистон, Эрон, афғоное, ки дар Олмон зиндагӣ мекунанд, дар байни онҳо, гӯем, машҳур ҳастанд. Король аст. Ман шахсан бисёртар эҷодиёти Акаи Ҷонибекро дӯст медорам. Ман ҳамин чизро интизор будам. Рост, бисёртар ман пайхас мекунам, ки бисёр, албатта, албатта. Ба ман, мисол, дар дили ман наздиктар ҳастанд. Чун сомона сомонаи оила аст, дар бораи оила биёд камтар суҳбат мекунем. Мегӯянд, каме мобайни амакбачаҳо рақобат аст. Дар бораи ана ҳамин гуфтаҳо, мишмиш, гапҳо, хабарҳо чӣ гуфтанӣ доред? Рости гап, ман бо писари амакам рақобат намекунам. Ман рақобатро намебинам байни ману байни ӯ. Яъне ӯ барои шумо рақобатпазир нест? Ин хелам гӯем, мисол, акун хато намекунем. Ман дар иззати нафси ҳеҷ кас расидан Албатта, лекин бисёр гапҳо ҳаст, ки шумо муомила намекунед, дӯстӣ надоред, салом намекунем. Шояд агар ман хато кунам, маро ислоҳ кунед. Не, ман як чизро мегӯям, ки чӣ сабаб? На гарм ҳастем, на хунук ҳастем. Миёна. Ман ҷои худам Холодец, ба қавли русо. Ӯ ҷои худашро дорад дар байни мухлисони худаш. Ҳозир атрофи санъати ӯ не, мо мехостем атрофи муоширати шумо, ҳамбастагии шумо, муомила ва рафтори оилавии шумо. Байни амакбачаҳо чӣ гуна рафтор аст? Ман на гарм ҳастам бо ӯ, на хунук ҳастам. Чӣ гуна фаҳмед? Мисол, ман албатта ки роҳи худро дорам, ба ҳеҷ ки кордор, ба ӯ кордор нестам, ӯ ҳам шояд ҳамин тавр бошад. Миёни падарҳо чӣ гуна муносибат аст, миёни устод Хурсандмурод ва устод Қобилҷон? Акун, рости гап, ман дар маъракаҳое ки мебинам, дар маъракаҳое ки гирди оилаи мо мешавад, албатта ки соз ҳастанд, салому алейк ҳастанд. Акун аз худашон бопурсиданд. Ин пардаро нашуд барканда, ин пардаро нашуд барканда. Ман намедонам, чандин маротиба ман аҳамият додам. Ҷаҳон, гӯш кунед, ман оли фурсате нашудааст, ки ман ҳамроҳи падарам, амакам, мисол, якҷо шинему маслиҳати ягон чӣ карда бошем. Ёд надоред? Ҷое мешавад, ки ман ҳастам, падарам нестанд, ҷое мешавад, падарам ҳастанд, ман нестам. Ин чизро танҳо аз падарам пурсидан дар кор. Ба фикри ман, соз ҳастанд, мисол. Комилҷон Зарипов агар ба шумо пешниҳод кунад, дуэт мехонед бо ҳамроҳ, ҳа ё не? Фақат ҳамин ҷавоб: ҳа ё не? Ҳозир не. Ҳозир не, фаҳмо аст. Диламро набар суруди ҷадидтарини худи туст, ки рӯи кор омад. Дили Ҷаҳонгирро ки бурда бошад? Аслан оҳанг оҳанги худам мебошад, суханҳо суханҳои Фурқати Низом мебошад. Ман пешниҳод кардам, ки шеър бояд ҳамин хел бошад, дар шеър дард бошад, дар шеър сӯз бошад, алам бошад. Бошад. Ошиқҳое ҳастанд, ки хело дӯст медоранд ин хел сурудҳо. Дард дорӣ дар дилат? Дард надорам ҳозир ман. Пас чаро ин қадар моҳирона дардро тавсиф намудӣ? Дар хурдӣ зиёд сурудҳои Муинро гӯш мекардам. Он кас бисёр сурудҳоям хеле пурдард мехонданд ва шояд аз ҳамин сабаб бошад, ки ман дар эҷодиёти худ бештар сурудҳои пурдардро интихоб мекунам. Фаҳмо. Хуб, аз суруди пурдард мегузарем ба суруди дугона бо Мастер Исмаил. Ин суруд пешниҳоди кӣ буд ва ин идеяи дуэт аз кӣ буд? Ва фикр мекунам, ки дар ин намоҳанг шумо муваффақ шудед ё Мастер Исмаил? Ки аз пушти кӣ муваффақтар шуд? Ман аввал пешниҳод кардам ба бародари азиз. Хуб, пешниҳоди шумо буд. Аммо ин суруд набуд пешниҳоди ман, пешниҳод дигар суруд буд. Ӯ чанд қа гӯш карду ва як муддат гузашт, ман аллакай дар фикрам набуд, ки ман гуфтам, хай, ҳамин тавр ӯ гурехт аз ҳамин саволу аз ҳамин кор. Ва ба ман як рӯз занг зад, гуфт, ки Ҷаҳонгир, вохӯрдан дар кор, як суруд ҳаст, ҳамонро агар розӣ бошӣ, якҷо месароем, чун як вақт пешниҳод карда будӣ ба ман. Ман майлаш гуфтам, ба чашм омадем, вохӯрдем. Ва вақте ба ман суханони ҳамин сурудро ӯ кас хондан дар пеши ман, рости гап, ҳамин баданам ба Мӯйҳои бадан. Бале, мӯйҳои Ӯ намедона, ӯ намедона. Ки намедона? Бошад, акун ҳам кас пурсидан дар кор. Ва мо шурӯъ кардем сурудро. Албатта ки, мисол, ман оҳангро бо ҳамроҳи Ҷовид Рӯзиев тамрин кардем. Бисёр ҳамкорӣ доред бо ҳамроҳи Ҷовид. Ҷовидҷон ҳам аз сурудҳои моро, гӯем, аранжировкашро ҳавай мекунад, он кас мекунанд. Якҷо хондем, сабт кардем ва Клип сабт намудед, намоҳанг? Клип сабт кардем. Ва ҳамин хел дидам, ки ҳамин суруд, рости гап гӯем, акнун агар гап занем, мисол, Муваффақ шуд ин суруд. Бале, воқеан муваффақ шуд дар ҳама кӯчаву хиёбонҳо. Албатта, ба ман ҳатто сомонаҳои интернетӣ ба менавистанд, ки ташаккури зиёд ба шумо, ки акнун намедонам, ман баам хе мегуфтанд, ки шумо ягона санъаткор ҳастед, ки гӯед дарди, мисол, гуноҳи, бале, ҳам гуноҳи ҳам гуноҳи худи мардоро, мисол, ба гардан гирифтед. Ба наздикӣ сафаре доштен, ба дошта будӣ, аниқтараш ба Айнӣ ба Панҷакент, агар иштибоҳ накунам. Дар ҳамун сафари худ дар сари роҳ дар Ағба як суруди замзамаи зебое буд бо ҳамроҳӣ ки буд нафар, бисёр ҳам садои худ, Аббоси Ревадӣ, албатта, бисёр ҳам чеҳраи шинохта, Ревадӣ, бисёр ҳам чеҳраи шинохта дар сомонаҳои иҷтимоӣ аст. Хуштомани гандара Худо бардорад. А чаро шиква доред аз хуштоманҳо? Хуштомани шумо ганда аст? Не, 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 хуштомани ман бисёр занаки хуб ҳастанд, чун маро дӯст медоранд. Лекин бо таҳти дил қарсак задед дар ҳамин суруд. Чӣ сабабгор буд? Ин суруд, мисол, барои чӣ буд? Бисёри нафароне ҳастанд, ки меноланд аз хуштоманҳояшон, аз ҳамин сабаб. Ин шахсан ба ман тааллуқ надорад. Бисёриҳо, духтарҳо, дар сомонаҳоят, дар сомонаҳои иҷтимоият менависанд: красавчик, беҳтарин, зебо, дӯстдоштанӣ, мақбул. Ту худро миёни мардҳо, сарояндаҳои тоҷик секс символ ҳисоб мекунӣ? Не, рост. Хушлибос, хушсимо. Кун ман ҳаракат Бори ҳамин чунин шудааст, ки анам хел Не, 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 не. Ҷаҳонгир омад. Худо шоҳид аст, ман ин хел накардам. Ман ҳама вақт мехоҳам мардум гап занад, мисол, санъати маро мардум гап занад, баҳо диҳад, мисол, зебогии моро, либоспӯшии моро ҳама вақт мардум баҳо диҳад. Ва имрӯзҳо боҷи хонаро кӣ бисёр ба ӯҳда мегирад, падар ё Ҷаҳонгир? Рости гап, ман аллакай Бюҷети хона, хариди хона. Як сол мешавад, ки ман алоҳида зиндагӣ мекунам. Як сол? Бале, ман аллакай гӯем, мустақил ҳастам. Чӣ хеле будааст алоҳида зиндагӣ кардан? Алоҳида зиндагӣ кардан, албатта, ки душвор аст, чун дар хона пули свет, пули барқ меомад, мо намедодем, мисол, дигар дигар. Давлати падари дигар аст. Бале, аз ёшӣ мустақил будан ин хубтар аст. Вақте ки сину сол мегузарад, аллакай ту 30 сола зиёд ҳастӣ, мустақил мешавӣ, ин бо душвортар аст, чун ҳаракат зиёд мешавад вақте ёш ҳастӣ, ки, мисол, пули барқро додан дар кор, урепча харидан, дигару дигар. Хуштоманам як хел вақт аз деҳот ба ман, мисол, картошка мебиёранд. Беҳтарин хуштоман, беҳтарин хуштоман. Ислоҳ кардан дар кори инстаграма видео. Ҳастанд ин хел чизое, ки ҳамдигар фаҳмӣ, дастгирӣ. Ҳар дафъае ки онҳо мебиёянд, сеткаҳошон пур аз чизҳое ҳастанд. Ман росташро мегӯям, ман хеле нестам. Аксарият фаҳм фикрам мекунанд, ки шояд ба ман падарам кӯмак мекунад барои Не, ман ростӣ то ҳамин рӯз ҳам хеле фикр мекардам, ки падар дастгирӣ мекунад, падар кӯмак мекунад ва албатта аввалин клипамро дастгирӣ карданд ҳамон вақт, бале, 1400 доллари амрикоӣ ба ман дода буданд барои клипи аввалинам, ки «Адот шавад, адот шавам» будам. Клип як суруд: «Оҳ, адот шавам, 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 илоҳӣ, чаро чораи дардам надорӣ». Ҳамин клипо модарам, гӯем, сарпарастӣ карданд. Баъди ӯ ман дигар аз модарам, аз падарам барои Умуман умуман нагирифт. Хуб, ягон суруди мақбули дили худ аз эҷоди худ замзама мекардед зинда, ба таври live, зинда? Ба ҳар тори мӯят дил бастам, медонӣ, ҳарфои диламро аз чашмам мехонӣ. Ба ҳар тори мӯят дил бастам, медонӣ, ҳарфои диламро аз чашмам мехонӣ. Ба қалбам ғам намехоҳам, мисли осмон намегирям. Ба қалбам ғам намехоҳам, мисли осмон намегирям, ҳастӣ дар ёдам. Телефони мобилият куҷост? Дасти дӯстам ба ки дар он ҷо паси парда аст. Чиз берун баромад. Духтар бошад, мард? Муҳим нест, касе ки барои ту дилпур бошад. На, бемалол гап занем, падарка. Фирдавс ҳамкори мо аз телевизиони Душанбе HD. Кун ман номи касам хеле. Фирдавс, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Фирдавс, чӣ хел, шумо хуб ҳастед? Ташаккур, шумо на? Саломат бошед. Раҷ Аҳмад ҳастам аз барномаи Чақчақ шоу. Фирдавсҷон, шуморо интихоб карданд ба ҳайси як дӯсти наздик, ҳамнишини хубтар, наздиктарин. Мо ин лаҳза чақчақ дорем, суҳбат дорем дар як барномаи навтаъсис дар сомонаи Оила бо Ҷаҳонгир Зарипов. Каме шарҳ медодед, Ҷаҳонгир чӣ гуна инсон аст дар зиндагӣ? Ҳамина гуфта метавонам, ки дар зиндагӣ бисёр шахси, чӣ мегӯям, дилкушод аст, озодандеш аст. Хуб. Баъд шӯх аст, суҳбат кардан. Шӯхтабиат аст. Фирдавсҷон, ташаккури зиёд барои шумо, барори иқбол. Воқеан дӯсти наздику дӯсти самимӣ будаед ва бигзор, ки худо кунад, сафи чунин дӯстон дар иҳотаи Ҷаҳонгир Зарипов бисёртар шавад. Дар Чақчақ шоу меҳмони виртуалии мо шудед. Ташаккур барои иштирок ва барои як суҳбати самимӣ. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, як чор мисраи дигар аз эҷодиёти худ, аз ягон суруди худ биёд, ӯ намедона, як ҷоя замзама кунем. Майлиш. Фикр дорем, ман суханоша рости хуб фаромӯш кардам, хуб аз ёд намедонам, лекин ман метавонам аз паси шумо такрор кунам. Рафтем. Ӯ намедона, ки нести ошиқ, ӯ намедона, ки дори арӯс, ӯ намедона, ки мепартоиш, ӯ намедона, ӯ намедона, ӯ намедона, ки нести ошиқ, ӯ намедона, ки дори арӯс, ӯ намедона, ки мепартоиш, ӯ намедона, не, намедона. Бо ҳамин надонистанҳо, бо ҳамин як суҳбати гарм, бо ҳамин як чақчақи самимӣ дар сомонаи Оила, дар атрофи оила, эҷодиёт, ҳунар, лаҳзаҳои пасипардагӣ, зиндагӣ ва рақобату меҳру муҳаббату дигари дигар суҳбат кардем бо Ҷаҳонгири бисёр ҳам самимӣ, Ҷаҳонгире, ки воқеан бо суҳбатат ҷаҳони андешаҳои моро гирифт. Ва ногуфта намонад, ки кулли намоҳангҳо ва хабарҳои тозатарин атрофи ҳаёт ва эҷодиёти Ҷаҳонгирро метавонед аз сомонаи Оила дастрас намоед.